ҳавлии фурӯшӣ дар маҳаллаи политехникуми ноҳияи Сино. Биёед меравем аз даруни он ба шумо онро нишон медиҳем. Биёед меравем. хонае ки дар пушти ман мебинед аз 2 ошиёна иборат аст ва аз 7 хона иборат аст. Зиёда аз 200 квадрат мебошад ва замини он, ҳавлии он 4 сотиқ заминро дар бар мегирад. Марҳамат, ҳозир меравем ба шумо ҳавлӣ ва худи хонаро нишон медиҳем. Марҳамат. таъмир ва чизи чораи хона нав буда, хона худаш дорои ҳамаи ҳуҷҷатҳо мебошад ва дар наздикии хона мактаб ҳаст ва роҳи калон ва канечкаи, яъне охири хатсайри маршрути 11 дар наздикеш дар ноҳияи Сино ҷойгир аст. Чӣ ки гуфтем, обу барқаш доимӣ аст ва дар видео нест, аммо такхона, яъне подвале ки аз 20 квадрат иборат аст дорад ва нархи хона 1,900,000 сомон мебошад. Вариантҳои фурӯш бо чизи чора ва бе чизи чора ҳам ҳаст ва агар ки мошин пешниҳод бошад, мошин ҳам вариантҳои мошин, қабули мошин ҳам қобили қабуланд. ин мебошад дарвозаи иловагӣ, яъне хона 2 дарвоза дорад ва ана ин мебошад дар ба сӯи меҳмонхона аз сӯи дарвозаи меҳмонон ва ана ин иловагӣ якто ташноби дигар ва ана ин мебошад роҳ ба сӯи такхона, яъне подвале ки 20 квадрат мебошад ва баландиаш 2 метру 20 сантиметр мебошад.